Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Подписчикои азиз, Дина Шав аз Қазоқистон мол омадага, беҳтарин буқача омадага. Подписчикои азиз, ҳозир ҳавая сёмкакунӣ рафтаистем. Гуфтем ҳами аввалера я адреса бифаҳмонем. Бисёр кас мепурсанд, мо чанд бор мегем ака бо адрес биҷуда бигиред. Инай трассаи Бохтар Душанбе. Анай тавороти Лаҳур. Тавороти Лаҳурай амҷад қишлоқи Тубек ҳаст. Иро медонистагиҳо медонанд. Ҳам хел поён мехаме, оно дарвозаи Лаҳурай оҷада. Ҳамҷа рост мерен, я тақрибан 1.5-2 километр мерен. Тарафи дасти рост ҳамҷа кӯчаи Тубек, деҳаи Тубек. Дар ҳамҷа ҳозир бо уҷа рафта сёмка мекунем. Подписчикои азиз, шумо бошад наворда яктаи лайка монда, наворда то охир тамошо кунед. Иншоалло буқои зур омадаги гуфт ҳозир рафта сёмка мекунем. ҳамо бародаре ки ай Беларусия буқо оварда буд ку ҳамон бародар овардагиай успет кунем. Подписчикои азиз, ҳамо буқои Беларусия як суткада тамом шуда буд. ҳаракат кунем, буқапарварда роӣ кунем, шитоби бохабар бошанд. ҳатман дар видео яктаи лайка монен, дар комментарий ягонче бинависен, ҳамин видео панҷ шававу дигар бародарои буқахарда бирасавам видео ҳама гирифтанда успет кунам. навора пура тамошо кунем. ҳозир иншоалло пеши буқо рафта буқора сёмка мекунем. бародаро, манаи рахқати омадем. манаи тарафи дасти рост, деҳаи Тубек, маҳаллаи Хайриддин. ҳаминҷа медроен я 200 метрай фермачаи акаи Абдувоҳид, ҳоҷи Абдувоҳид. анаи трасса бошад, ай тарафи Эсанбой биёен, тарафи дасти чап мешавад. майда мерем, сёмка мекунем акнун. я бори дига ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. хуш омадем ба канал. Подписчикои азиз, хушрӯйхутона ҷо кунед. буқои беҳтарин омадагиай. хоб, шумо бошад наворда яктаи лайка монда, наворда то охир тамошо кунед. беҳад буқои зур омадагиай. Шветои Қазоқистон. ҳамагӣ 42 сар омадагиай, ҳоли бо яктадаташ савдо шудагиай. успет кунем подписчикои азиз, успет кунем. беҳад буқои зур омадагиай. ҳозир мо дар давоми видео якта нишон метем. ина карпатои сия, ина швета бинед. мана шветои қазоқ. ина Микки Маус меган. ям пародаи гибритай. ина лимузин чалиш. ина авликул чалиш гибрид. ина иша бинем, вообще девонаш ҳаста. ина ира бинед. хоб, мана иша ҳаст. ҳамаги 42 та омадагиай. ҳозир бо рафтеста. харидоро якчандташа аллакай харидааст. мана ира я тамошо кунед. мана ик карпати тоза. парода ҳам пародайне ки мана иша паҳмиша бинед. буқо буқаҷонай. ин наворда ҳатман лайк монен, ҳатман ба ҳамин ҷурои шиносаи буқапарварда роӣ кунем ки успет кунам бихарам. подписчикои азиз, иншоалло раҳмат мегӯям. соҳиби молдам, соҳиби каналдам. ана ира бинед стойкара. мана буқаи таърифи мо усундоли айдам зурош ҳаст. ҳозир якум клеткаи ино
загон дестудага усуда бо ҳастсозӣ дар давоми видео сёмка мекунем. хоб беҳад зурош омада айне ки маладес меҳнат кадай. манаи савдо шуда подписчикои азиз, касе успед кадай уже гирифта дина шав омадага аллакай савдо шудааст. барои ҳамин гуфтестам ки ҳаракат кунен, зур зуроша бигирен ки мана наиам ба филм савдо шудага оз бинем краска задага оне о ишам краска задага ами ҳар душ аллакай савдо шудааст. и паҳмира бинем. оз мегзарем ба клеткаи дигари иношам бина ино қои паҳм айни хурданшона айни фарбе шуда калон шуданшона гирифтаги одам иншолло барака меёба. хурдан саломатиш ягон камбудӣ нест. 100% ҳамаш. ракай пара бинед. мана швед. ина шведҳои Қазоқистон. мана ишамам хел. иш гибрид будааст. швед қати чорнапёстра сементала гибрид шудага чихел биқаи паҳмеози ай қафошам даромада навор мекунем барои шумо. анаи бошад лимузин. лимузини гибрид. беҳад базебай бухай. ина гуфтум ки якта девонаш ҳастем анаби. ино ҳоли дандони калон бировардаги нест подписчикои азиз. дандони калон бировардаги ҳамаш бо дандонҳои гусалагӣ ё ин ки нами ҷои ду дандони калон чиай на бировардаста холиай. гӯя сартабардор хо мана ира бинед тарғел я миёндарози хушрӯ будааст. айни ҳами бухои бастан овардаги онаи ҷам якта дугони ки наванги лимузин хеку оз айқафош мере мехӯзен вай қайти қариб як хелайда дугони ки амуге меша. ана иша бинед. манаи алара бинем бо беҳад бухои зур омадага. манаи швета бинем. бияхта нишонте ана касе барои бастан буқа кофта гаштай ҳаракат кунем подписчикои азиз. ҳамин нархошонам гуфта бигзарем то охири видеоро накашида нархошон ай 17,000 сомон сар мешавад. майдаи майдаш ай 17,000 сомони сар мешавад. ябора нархошам гуфта бигзарем подписчикои азиз. нархошон ай 17,500 сар мешавад ай 17,500 сомонӣ. усунша бо маслиҳат кардан мегирем вобаста ай калону майдаи мол 17,500 сар мешавад ай 17,500 сомонӣ. мана якта швети девонаш сюда буд тедигаш дам гирифтеста ино шав омадагиай ҳамаш акнун дурунш медроему нишон метем. шумо саросима нашида тамошо кунед. аввал хушрӯ бинем молора маслиҳат кунед қати калоно қати шериктона калонтона маслиҳата хуб пазонда баъд харидори аниқ шуда занг бизанем подписчикои азиз. суроғарам аввали видеода гуфтагием бо мегем. суроға шаҳри душанбе ноҳияи рудаки деҳаи тубек баъди лаҳур метавонед ба ҳузур омада ай пеш ҳам фермача омада ай пеш дидам харидорӣ карда метавонед бемалол ай подписчикои азиз. акнун дурун медроем нишон метем ай қафошон. мана ино дутае ки дам гирифта иста буд на якумша и сара бинед гардана бинед чихел
خیلی بازی بای. اونای دیمش ایرا خیزوندیم هر شاموزی. اونای شویتی گفتگی ما. این قفا رو بینید رنگی مسکلای آرنولای. اینا رو فقط همین پرورش کردن در کار، تربیت کردن در کار. 1300 کیلومتر هم که گشت اومدگی اکو خودتون با نظر بگیرین ده مولو بفره میشوه این قدر کیلومتر ده اونای سیپسی هم میان در روز بخور رو دیده استم به تعریف پاتوش کردیم چیزی که دیده استم هوای گفته استم بقو به حد بازی بای بقو انا ایرا بینید سیمنتالی گیبرید میان شا بینید اینا رو میگیری فقط همین پرورش میکنی تربیت میکنی انشالله результати зур метия сиёҳ ала бисёр кас ала мепурсид ман ала миён шабине чӣ хел миён дар рӯзай вале ҳамиҷа соҳибаш гуфтесай ҳами якта дуташ баровардагӣ набошад дандони калон қариб ки ягонташ баровардагӣ нест вале якта калони калон нишаста ҳавай ҳам гуфт на вале нав баровардестай мега ду дандони калона ҳамаш буқои ёшай мақсад мана швед мана барои зод мегирем барои бастан мегирем марамат неки видеода ҳатман лайк монем комментарий бинависем ки ҳама ҷо паҳн шаванд лайк барои чӣ мепурсем лайку комментарий бисёртар паҳн шуданда ёрдам мекунад аз шумо ҳамиқа ёрдам мана ин тарғеле ки ай пеш гирифта будем мана ҳозир шам мехезонем тарғел ҳамдем чӣ хел миёндарози хушрӯай чу гутам хез чу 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 мана ира бинем чӣ хел ғавсай мана лимузини гибрид нагуфтем ку дута дугоника яктаи ҳавай дута қариб як хел айда барои ҳамин дугоник гуфтестам аслан дугоник набошам неки беҳад ба ҳамдигар монанд будааст якта нишон додестам ки ҳамин ягон хеле савол намонада бинен ҳамаи буқора чиай чӣ хелиай куҷош чӣ хелай ягонта хеле миён калтаву чӣ надора ҳамаш миёндароз чунам гуфт мо чинда овардагием гуфт барои зодгирӣ бемалол айда мана зури зуруш анам я иншолло ира паҳн мешавинед ягон аку савол намемонада ира паҳн мешавинед чор кунҷа мана дӯстдорони швед боша ина марҳамат ира ҳамин оғулда мепартоӣ иншолло ира тарбият карданаш я роҳатай мана лимузини гуфтагӣ монд дугоника якташ навақати монанда я миёндарози хушрӯ ба зебак мана ишбоз шведкати вай чорнапёстр ё ин ки сементал гибрид шудагиай чӣ хел паҳмай паҳн мешавинед манаям ҳами шведҳои қазоқистон айни хӯрданшона айни ҳами
тарбият карданшон айда вес мегиранд иншоалло. Ахиронгуш айна якта ахиронгуш ира бинед чӣ хел ба зебак айни бастаншон. ҳамин ма чандта ҳамин буқапарроро бишносам. ҳавоё фақат бозорда ҳамин размер буқао мегиранд барои бастан. стойкара бинед, иншоалло ино веси хушрӯ мегирад. хуб, подписчикои азиз, нархоша гуфтем, адресора гуфтем. агар дар видео бо ягон камбудӣ шудагӣ боша бахшиш, аз канали мо дур нашавен. харидорои аниқ маслиҳат карда харидорои аниқ занг бизанен. касе омода метавона омода ай пеш бинем бигирен, касе омода наметавона ай телефонам метавонед заказ кунем. одамои бовариян чанд моҳ шуд бироварда истем молои бародара. хулас харидорои аниқ боша ина марҳамат. бо дили пур аз номи канали мо гап задан мегиред. подписчикои азиз, касе то ҳаминҷаша тамошо кард навора дар комментарий якта смайлики лайк ҳамонед. ҳамин видео як паҳн шава иншоалло. оли бо моло омадестай аида зурошам иншоалло меоя бо вайёрам навор мекунем. харидоро ҳаракат кунед.